Теги ман инҷа добавить мекунам. Теги бера мо намедонам, гузаштем ё нагузаштем. Например, ягон текст менависем. Ин рубрикашда мегӯем, ки яъне п баъд аз п любой ҷода теги б омад, бигир, стилш де, яъне color, например, сиёҳ. Сохранить. Мана, бинем, ки баъд аз п мо инҷа п дорем ва баъд аз п инҷа б омад, яъне ки мо ранги сиёҳш дорем. Ман ягон ранги дигараш метавонам, например, сафед шуд. Ман рангҳоро ростӣ аз ёд намедонам, ман аз Colormani мегирам ва аз якчанд ҷои дигар ранг мегирам. Барои ҳамин рангҳоро ман аз ёд накардам, ман просто кодшо кардам барои ҳамин. Хуб, мана, яъне ки баъд аз п любой ҷода агар ҳарфи теги бер омад, меташ. Мисол, копировать мекунем, инҷа мемонем. Мана, поёнгирам, яъне ки дод дар любой ҷои страница баъд аз п, яъне мо гуфтестем дар инҷа, ки дар любой страница баъд аз, яъне ҷамъ мекунем, баъд аз п, бубахшед, дар любой ҷо п биёя, баъди ӯ б биёя, яъне намхел стилш дид. Хуб, инаша фикрам фаҳмидем. Боз мегзарем дигар намуча. Хуб, мегем li, яъне li ара бигӣ, яъне а ай мо дар куҷое ки href баробари, яъне масалан, ин индекс бошад. Сохранить мекунем. Мақсад ягон корш, яъне color и сиёҳ, color и сиёҳ, яъне ки дар куҷое ки мегем, дар куҷое ки li омад ва дуруни li да а боша ва дуруни а да href боша ва индекс боша, пас анам хел стилш дед. Мо инҷа ҳозир хел чиз надорем. Мо li дорем, дурунашда а дорем, яъне ки href дорем ва дар дохилаш ҳеҷ натагист. Мо просто индекс менависем, индекс менависем, сохранить мекунем, проверка мекунем. Мана, якумша бинем, ки сиёҳ дод, яъне ки дар куҷое ки мо гуфтем теги, дар куҷое ки теги а омад ва href омад, дурунашда индекс омад, ҳамонро бигир ва ранг деҳ. Хуб, боз як намуди дигарашам ҳаст. Но хайр шуда мегзарем, унаш дар кор нест, қаважни нест. Хуб, яктаи дигараш img. Просто мо img мемонем, суя сурат добавить мекунем ва ман сурата аллакай инҷа дорам, як сурат мана бинем, як ду се номушай ва точка g jpg форматш. Хуб, обновить мекунем. Мана, сурати мо полный, сурати мо полный размер калон баромад. Хуб, акнун ина мо selection менависем, яъне мегӯем img. Img мо любой стилш битем, метавонем ки любой стилш битем. Мана, хел ине ки мо мехоҳем, ки дар ҳамун суратҳоеро гирад, ки форматшон jpg, яъне ки форматҳои сурат png мешавад, jpg мешавад, gif мешавад, мисол, икон мешавад. Мо фақат ҳамун суратҳоеро мегӯем, ки яъне форматшон png бошад ё ки jpg бошад. Ин хел мегӯем, мегӯем src, src нависондем, баъд қавси чоркунҷа ӯй мекунем. Хуб, дар қавси чоркунҷа мегӯем доллар, не, хуб, а ман як ҷо хато кардам. Дар дохили менависем src, src доллар, баъд баробар, дута нохунак. Ана, дар ин дурун менависем, ки точка, яъне ки нуқта, jpg, яъне ки сурати мо jpg. Ягон стилш, например, мегӯем, ки размериш калони бада, яъне дарозиш калони бада, барои мегӯем, ки масалан 300 пиксел. Ма ба фикрам, пиксела медонем, ки ин воҳиди хурдтарин ченакай. Хоб, мана сурата мо 300 пиксел додем. Бале, ба фикрам, 300 пиксел, яъне ки дарозиша додем. Хуб, инаш ин хеле выборка. Ино дар шумо дар кор мешаванд обязательно, вале вақте кор кардан гирифтен, ин чизо дар кор мешавад. Хуб, як тагаш аст pseudomen. Pseudomen чия? Pseudomen, например, мо мемонем дар блоке, ки id қад сохтем, дар ҳаминҷа поён мекунем. Например, мемонем pseudomen. Вақте ки мо любой, ё ин ки тег, ё ин ки id, ё ки агар мо инаҷа масалан монданаш бошем, ду нуқта мемонем, баъд ҳам pseudomen мисол менависонем. Дар любой ҷо ки мо ӯро монданӣ бошем, баъд аз select и тамомшидаи мо ду нуқта мемонем ва менависонем. Якумин ин pseudomen и мо ие ки active, active. Например, active менависонем. Масалан, мо ягон тегш менависонем, мисол border. Border ин хат мешавад, яъне ки мо border нависем, ду нуқта мемонем, яъне мо хат мехоҳем битем. Чӣ хел хат? Мо мегӯем solid, яъне ки solid, яъне solid ин хати ростай, ин хати хатҳо тире тире мешаванд, нуқта тире нуқта тире мешаванд, хатҳои тире бо як нуқта, тире бо як нуқта мешаванд. Ин хат хати рости холие. Ҳозир мебинем. Хуб, ман ҳамин блоки сафеди мо, блоки сафеди моро дидем. Мо вақте клик кардем, кор накард. Ҳозир мебинем, чи ошибка дорад. Фаҳмо, хатогии мо инҷае, ки ман инҷа сарситма шудам, bottom навистам, ба ҷои border навистам, bottom навистам. Хуб, border яъне хат мо метем, яъне ки мо ҳангоми клик кардан инен гирдуванаи блоки мо хат мегирад. Яъне вақте мо клик мекунем, вақте ман мишкаро бардоштам, измин мешавад. Ҷиқидам, ҳуй додум, дигар мешавад, ҷиқидам, мешавад. Ман ҷиқидагии мози ҳуй надодам, вақте ҳуй додум, бо обратно ранги пештараш меояд, яъне ки ин active аст. Дуюмаш аст, дуюмаш ин hover, ки популярный, яъне бигем, аз дар любой сайт аст hover. Hover да, масалан, ну, ягон чизи дигар метем, масалан, бо background метем, background, например, такой ранг метем. Обновить мекунем. Мана, вақте ман миша мебарам дар болош, бинем, ки рангаш иваз мешавад. Яъне ки ҳангоме ки муша мон дар болои ам элемент мемонам, яъне ки ягон ранг мешавад, ягон кор мешавад. Просто метавонем дар инҷа любой тег нависонем, ҳам хел мешавад. Сохранить. Хуб, обновить мекунем. Мана, дуруни блоки мо да input вақте меҷиқем, мана бинед, рангаш чӣ хел шид. Мо мишкара, мақсад, ҳар тараф мебарем, вақте ягон ҷо дигар ҷиқидем, гум мешавад. Вақте ҷиқидем, меиста ягон ҷора. Вақте сар кор нагирем, он хел ҷошта меиста. Вақте агар ягон ҷора ҷиқидем, ягон ҷои дигар рафтем, сразу он гум мешавад. Инаш фокусай. Ман ина бисёртар дар input ҳо истифода бурдам, но намедонам, дар блокҳо дар чӣ кор мекунад, намекунад, номаълум. Не ки ин бисёртар ҳамин дар input худаш кор меояд, дар textarea. Хуб, инаш фокус. Боз як намуди, якчанд намуди дигар pseudomen е ҳастанд, вале унош қадар зарурӣ нестанд, қадар кор нестанд. Агар шумо просто бихоҳед дизайн, яъне конкретно ягон чизи баъзе бисозен, уноша истифода мебарем. Не ки ин курс просто барои одамое, ки нав меомӯзанд, барои инҳоай. Барои ҳамин ман бисёри баъд нишон наметем, ки шумо дар шояд қин нашавад. Вақте ин курсро гузаштем, буд кардем, баъд аз ин курс, иншоалло, ман як курси дигар, просто эффективный чизо тайёр мекунам. Дар онҷо метавонем, ки бо CSS эффектҳои фасон фасон кунем. Но инаш фақат шумо основа ша ёд мегиред ва просто сайтҳои худтона ва камтар ороиш медиҳед. Боз ҳаст як намуди дигар pseudomen, ки ин after ном дорад ва default. After яъне ки аз охир добавить мекунад, default бошад аз аввал. Масалан, чӣ хел? Масалан, мо ul дорем, мехоҳем, ки дар ul мон аз аввалаш, яъне аз инҷа мо default добавить кунем. Ва аз охираш after, яъне ки охирашам ягон чизи дигар. Барои ин мо да ҳам after бояд истифода барем, ҳам default, яъне ки вобаста ай куҷо добавить мекунем. Ҳозир ман мекунам, баъдан шумо наша мефаҳмед. Яъне ман UL мегирам, UL мегӯм, ё шумо метавонед ки любой тег бигирем, фарқ надорад. UL мегирем, мегӯем ки default, якум default мегирем, анқалда нуқта менависем ва default менависем. Ин ина мо эълон мекунем ба ёрии теги content. Content нависондем, ин аниқ аллакай уже тайёр мешавад, яъне ки сохта мешавад. Дар миёнаи content метавонем ягон текст добавить кунем ё ин ки ягон чизи дигар. Но дар баъзе сайтҳо, дар аксари сайтҳо ина добавить намекунанд текст. Но манам кардагиам. Мана ин менюи ман, бинед, хел баргакҳое ки хел рафтагиай, ҳамиҳо default қати добавить кардагиянд. Ман просто ҳозир кодша шумода нишон медиҳам, шумо ҳам метавонед ки ҳам хел бинед. Посмотреть код мекунем, дар болош мебироем, ҳозир кодам мебирора. Компютери ман настройкаш паста, барои ҳамин камтар дертарак мебирорад. Мана инҷа блок пештаракш кунам, бинед. Мана инҷа default after, яъне ки ман аз охир вақте ман дар болош миша мемонам, бинед, болоро бинед, ки мана инҷаро бинед, ки ранг мегирад. Яъне ки ина ман ба CSS добавить кардам, яъне ки чизе ки ман мондамаш дар ҳамин. Ман пештар ин чизро намефаҳмидам, ки ин чиз чизи беҳтарин айда, яъне чизи бисёр истифода мебурдатарин. Барои ҳамин мо default мегӯем ва ина ки добавить кардем, просто ягон размерш метем барои дидан, просто 200 пикселш метем дарозиша, паҳниша, дарозиша боша 20 пиксел метем ва ягон рангаш метем, бэкграунд, ки бинемаш, например, ранги хел. Баъдан мо як теги дигар, ҳозир мо ина бинависем, бо як тегашам кунем. Ин аз аввал буд ва инаш мешавад аз охир, default after, бахшем, default аз аввал ва after аз охир. Манаиш аз охир. Ҳозир мо проверка мекунем. Мана, ягон чиз набировард. Барои ина бировардан бояд мо position absolute бинем. Position absolute. Position absolute чия? Ҳардушта мемонем. Инам теги бисёр истифода мебурдатаринай. Яъне ҳозир ман шуморо як мисол меорам, хуб гӯш кунед. Масалан, мо дар як кӯча мерем, як кӯча мебироем ё дар шаҳр мебироем. Мо метавонем ки, мисол, агар садбар рафта бошем, прямо рост бирем? Не, наметавонем, чунки мо бояд раҳ қати бирем, яъне ин тарафи раҳ қати мерем, каҷ мерем, ин тақати мегардем, ба пеши донишгоҳ мерем ё ин тақат мерем. Масалан, ки ҳар тақати мо бо роҳ мерем, наметавонем ки рост бирем. Агар рост бирем, дар танаи дом мезанем, ё ки рост бирем, дар танаи ягон сетка мезанем, ё ки бирем, дар танаи ягон мошин мезанем. Яъне ки ҳамин хел. Вақте ки мо position absolute задем, яъне ки мо дар ҳаво мепарем. Вақте вертолёт дар ҳаво парид, дигар на дар дом мезанад, на дар ягон стум мезанад, на дар ягон сетка мезанад, яъне ки рост метавонад ки ба ҳамон донишгоҳ мисол бирава, бишинад. Вақте ки мо position absolute задем, яъне ин мепара, яъне ҳаво мехезад ва рост ба донишгоҳ меравад, яъне ки на дар дом мезанад, на дар ҳечи. Position absolute маънои ҳамин дорад, яъне ки мо ҳозир аз ҳаминҷа ҳаминро мехезонем, яъне аз болои ҳамаи ҳамино мо мехезонем. Мана, обновить мекунем, мара бинем, ки ду блоки мо хестанд, яъне инаш default. Мана, посмотреть код мекунем, ҳозир барора, дер дер мебарора. Ну, настройка пас компютерам хеле. Мана инҷа агар бинем, инҷа нависаге ки default ва инҷаста after, яъне ки мо дутара добавить кардем. Дар ин любой хел кора метавонем кунем. Ман якташ ина ман дидем, ки ман сурат добавить кардам, яъне сурат добавить кардам. Инҷа вақте ягон кас медурад, мебинад, мегӯям баъзе ине ки дохилша намедонад, ки чие, яъне ки ин after қад добавить кардия. Агар ман Фотошоп қад мекардам, ина ман бисёр мекардам. Ну, баъдан практикада бо шумо чиза мефаҳмам. Хуб, боз чӣ буд? Хуб, ин дарсмон тамом мешавад. Ман мавзӯъро ҳамин қадар ҷудо карда будам, ҳамин қадар чиза ман шуморо фаҳмондам. Шумо ина бинависонед. Агар шава, ман мақсад исходный кодома дар интернет мепартом, ягон ссылкада. Агар нашава, хай, ҳеҷ гап неам, хеле просто бинед, бинависонед ва худтонро савол диҳед, вазифаи хонагиро тайёр кунед, дар як ҷо бинависед, как шпаргалкаҳоро инора бигиред, чизе ки ман нависондам. Баъдан худтона, мақсад, ба мувофиқи худтон, яъне дизайн додам гиред. Ман инҷа ҳеҷ дизайн надодам, просто нишон додам. Баъд шумо оста оста хел дизайн додан гиред. Хуб, ин буд дарси имрӯзамон. То дарси дигар дар паноҳи Худо, хайр.